ассалому алайкум тамошобинони иззатманд ва ҳаводорони ҳамешагии барномаҳои шабакаи баҳористон. чун ҳамешагӣ дар ин вақту соат мо барномаи ифтихорро манзуратон менамоем ва чун ҳамешагӣ мо дар ин барнома нафаронеро даъват мекунем ки аз дигар хонандагон аз ҳамсолони худ албатта фарқ доранд ва инам нафароне ҳастанд ки дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва ҳатто байналмилалӣ иштирок намуданд ва сазовори мақомҳои назаррас гаштанд. мо баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаи навбатиамонро барои шумо муаррифӣ мекунем. бинандагони азиз, қаҳрамони навбатии барномаи ифтихор хонандаи литсеи рақами 3 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе Мунаввархон Валиев. Ташаккури зиёд. Ман ифтихор мекунам ки дар ин барнома ман иштирок мекунам. Саломат бошед. Бори дигар хуш омадед ба барномаи мо ва фикр мекунам ки албатта аз дастовардҳое ки шумо то ин замон ба даст овардед, мо ба ҳамсолонатон, ба тамошобинони шабакаи баҳористон албатта хуб аз забони шумо мешунавем, ба онҳо мегӯем ва то ин ки шумо боиси ибрати дигар хонандагон шавед ва онҳо ҳам дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намоянд ва сазовори дастовардҳои назаррас гарданд. Сарвал мехостем суол кунем ки барои чӣ шумо махсусан фанни биологияро интихоб намудед? Барои он ки ман аз хурдсолӣ ба ҳаёт завқи зиёд доштам ва аз хурдсолӣ мехостам ки дар оянда табиби олӣ гардам. аз чанд солагӣ шумо таваҷҷӯҳ кардед ба фанни биология? Агар хато накунам аз синфи 6. аз синфи 6. Аммо дар олимпиадаҳо аз синфи 8 иштирок кардам. беҳтарин. мо албатта дар мавриди иштирокатон дар олимпиадаҳо ҳарф мезанем аслан ва пеш аз ин мехоҳем пурсон шавем ки худи шумо ба навиштану хондан аз чанд солагӣ таваҷҷӯҳ доштед? аз хурди падару модарам медиданд ки ман ба илм хеле завқи зиёд доштам ва дар назди маълимон ман иловагӣ дарс мехондам ва диққати ман дар фанни биология бисёртар буд. беҳтарин. Яъне падару модар аз хурдӣ шуморо назорат мекарданд то ин ки хати хуб дошта бошед, яъне дониши хуб дошта бошед, пайваста назорат мекарданд. Бародарам ҳам ба ман кӯмак мекард барои он ки ӯ мехост ки ман дар оянда як шахси бо таҷриба гардам. Сарвал мехостем дар мавриди иштирокатон дар олимпиадаи сатҳи ноҳиявӣ ҳарф бизанем. Албатта ман медонам ҳар олимпиаде ки шумо ширкат мекунед ин даври ноҳиявӣ дорад, шаҳрӣ ва ҳамин гуна даври ҷумҳуриявӣ дорад. соли 2018 ва 2019 дар кадом олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намудед? вақте ки соли 2018-2019 ман дар синфи 8 таҳсил мекардам ва ин аввалин маротибае буд ки ман дар олимпиадаи фаннӣ иштирок кардам. сараввал ман аз фанни химия иштирок кардам ва сазовори ҷои дуюм гаштам. ба аз фанни физикаам низ иштирок кардам ва аз фанни биология, аммо дар сатҳи ноҳиявӣ ман биологияро интихоб кардам ва сазовори ҷои якум гаштам. Яъне аз сабаби он ки фанни химия ба фанни биология алоқамандӣ дорад, шумо нозукиҳои фанни химияро низ хубтар медонед, ман фикр мекунам. дар баробари масалан биология ва химия боз кадом фанҳоро хуб дӯст медоред шумо ва мехоҳед аз он дар олимпиадо ширкат кунед? аз фанни физика, математика. физика ва математика, яъне илмҳои дақиқ. илмҳои дақиқ. саломат бошед. чӣ гунае ки мо медонем шумо гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе дар соли 2018-2019 будед. бале, ин соле буд ки чӣ гуна ба шумо даст дод? ман дар олимпиадаҳо он соле буд ки ман дар синфи 8 таҳсил мекардам ва ин озмун ба ман на чандон ҳам душвор буд, барои он ки ҳамаи саволҳо аз программаи мактабӣ гирифта буд. аз барномаи мактабӣ. бале. барои гирифтани стипендияи раиси шаҳр масалан аз чӣ гуна имтиҳонҳо шумо бояд гузаред? барои гирифтани стипендияи раиси шаҳр мо дар маркази технологияи иттилоотӣ аз мо тест гирифта буданд ва касе ки холҳои бисёр дошт гирандаи стипендияи раиси шаҳр гашта. бале, ва соли 2018 ва 2019 яъне шумо бештар холҳоро ба даст овардед? бале. ва гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе гаштед. беҳтарин. ва талош накардед ки солҳои баъдиам низ шумо гирандаи ин стипендия шавед? дар соли 2019 ва 2020 низ ман гирандаи стипендияи раиси шаҳр будам. дар мавриди иштирокатон дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ки соли 2019-2020 буд иштирок намудед ва мехостем бифаҳмем ин олимпиада дар куҷо доир гардид ва хонандагон аз кадом ба қавли литсею гимназияу ё ин ки муассисаҳо иштирок доштанд?
он сол ман дар синфи 9 таҳсил мекардам. Дар олимпиадаи ноҳияви шаҳрӣ сазовори ҷои намоён гаштам ва дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок кардам. Ва дар ин олимпиада ман сазовори ҷои якум гаштам. Дар ин олимпиада аз тамоми гӯшаҳои Тоҷикистон иштирокчиён буданд, аз тамоми литсею гимназияҳо. Ба ман ин олимпиада хеле душвор буд, барои он ки ман ба ин олимпиада тӯли 3 моҳ тайёрӣ дида будам ва сазовори ҷой гаштам. хуб, тақрибан чанд хонанда буд? Агар хато накунам, тақрибан 90-100 хонанда буд. 90-100 хонанда буд ва шумо дар миёни тақрибан 100 хонанда ҷои аввалро гирифтед. Саломат бошед. ҷои дуюм ва сеюм насиби кӣ гашт? ҷои дуюм ва сеюм низ насиб аз шаҳри Душанбе гашт. Ба мо 2 ҷои дуюм доданд, 2 ҷои сеюм ва 2 ҷои дуюм. беҳтарин. вақте ки шумо дар олимпиадаҳо иштирок мекунед, ғайр аз масалан ба даст овардани мақом, мақсади баъдӣ чи аст? Яъне дӯст пайдо кардан, сатҳи дониши худро васеъ намудан? Мақсади ман он низ мебошад ки обрӯи падару модари худро баланд кардан ва обрӯи мактаби худро ва муаллимое ки ба ман таълим медиҳанд, обрӯи онҳоро баланд кардан аст. беҳтарин. вақте ки шумо дар олимпиадаҳо иштирок мекунед, сазовори мақомҳои намоён мегардед. хуб, дар литсеи шуморо чӣ гуна пешвоз мегиранд? ё ки агар масалан фарз кардем ки шумо ҷо нагирифтед дар ягон олимпиада, умуман ҷо нагирифтед, муносибати омӯзгорон, муносибати ҳамсинфон хонандаҳо ва падару модар бо шумо чӣ гуна аст? вақте ки ман ҷо намегирам, барои ман ин мотиватсия мебошад ки ман бештар хонам ва дар оянда тавонам боз рақобат барам ва сазовори ҷой гардам. барои ман падару модар, муаллимон бештар кӯмак мекунанд вақте ки ман дар олимпиадаҳо сазовори ҷой намегардам. беҳтарин. яъне кӯмаки худро мерасонанд то ин ки шумо баъд низ иштирок бикунед ва сазовори ҷойҳои намоён гардед. саломат бошед. биёед атрофи иштирокатон дар олимпиадаҳои дигар дар соли 2020 ҳарф мезанем. соли гузашта аз ҷониби Академияи Миллии Илмҳо олимпиадае баргузор гардид. номи ин олимпиада ҷоми Академияи Илмҳо мебошад ва тамоми хонандагон аз шаҳр, аз фанҳои табиӣ ва риёзӣ дар ин олимпиада иштирок карданд. ман ҳам низ дар ин олимпиада иштирок карда сазовори ҷоми Академияи Илмҳо гаштам. беҳтарин. шумо дар олимпиадаи байналмилалӣ иштирок намудед, аммо сазовори мақом нагаштед ва ин ҳам кам будани чанд хол боис шуд ва мехостем дар мавриди ҳамин маълумот диҳед. дар олимпиадаи IBO ки олимпиадаи байналмилалӣ мебошад, ман иштирок кардам. ин олимпиада бояд дар Португалия баргузор мегардид, аммо аз сабаби сирояти коронавирус ин олимпиада тибқи фосилавӣ гузашт. ман дар ин олимпиада хеле талош кардам, аммо мутаассифона сазовори ҷой нагаштам ва ман мақсад дорам ки дар тобистон ин олимпиада дар шаҳри Армения баргузор мегардад ва ман аз ҳозир низ барои ин олимпиада тайёрӣ дида истодам. яъне тобистони имсол чанд олимпиадаи байналмилалӣ дар назар аст ки шумо бояд дар он иштирок бикунед. ғайр аз Армения боз дар кадом олимпиада шумо бояд иштирок кунед? ғайр аз Армения ман бояд дар илм фуруғи маърифат иштирок кунам ва ман мехоҳам ки дар ин олимпиада сазовори ҷои намоён гардам. саломат бошед. хуб, тамошобинони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза барномаи ифтихорро идома медиҳем. бо мо бошед. тамошобинони азиз, чӣ гуне ки шумо иттилоъ доред, дар ҷумҳурии Тоҷикистон тӯли чанд сол аст ки озмунҳои гуногуни ҷумҳуриявӣ дуир мегардад, ки яке аз онҳо ин озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аст. қаҳрамони барномаи мо бевосита яке аз иштирокчиёни фаъоли ин озмун ҳастанд. айни замон мехоҳем доир ба иштирокашон дар ҳамин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ ба мо ва шумо маълумот пешниҳод намоянд ки чӣ гуна масалан шумо тавонистед иштирок бикунед. дар озмуни илм фуруғи маърифат маро аз ҷониби мактаб ба ин озмун пешниҳод карданд. ин озмун дар литсеи рақами 3 баргузор гардид ва дар ин озмун 50% масъалаҳо назариявӣ буданд ва 50% масъалаҳо тестӣ буданд. мо бояд барои ҳакамон шифоӣ ҷавоб медодем. дар ин озмун ман тавонистам ки сазовори ҷои аввал гардам. не ба ман душвор нест, барои он ки вақте ки ман дар олимпиадаҳо иштирок мекунам, ман зеҳни худро тақвият мебахшам ва аз ҷониби муаллимон ҳам низ маро дастгирӣ мекунанд. саломат бошед. ташаккур барои шумо. мехостем дар мавриди дипломҳое ки дар назди мост ба тамошобинон маълумот диҳед ки аз кадом олимпиадаҳо ҳастанд. хуб, ин дипломро ман дар озмуни Академияи Миллии Илмҳое ки ҷои якумро ишғол карда будам,
ба даст ба даст овардам. саломат бошед. хуб, дипломи баъди? ин диплом дар олимпиадаи шаҳрӣ ки баргузор гардид, ман сазовори ҷои аввал гаштам ва ин диплом ба ман дастрас буд. беҳтарин. хуб, ва дипломи баъдие ки дар назди мост ин дипломи охирине мебошад ки дар соли таҳсилии 2020-2021 буд. Ман дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанни биология иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. саломат бошед. шумо фанни биологияро интихоб намудед ва мегуфтед ки чӣ нозукӣ дорад? фанни биология яке аз фанҳои ҷолибтарин мебошад. ин фан хеле душвор мебошад, барои он ки дар сатҳи байналмилалӣ на танҳо аз фанни биология ба мо савол меояд, балки аз фанни химия ҳам, балки аз фанни физика ҳам. Душвории ин фан дар чӣ мебошад ки дар олимпиада аз фанни биология ба мо корҳои амалӣ бисёр гузаронида мешавад. саломат бошед. агар ман масалан хоҳам ки дар кӯтоҳтарин фурсат фанни биологияро аз худ кунам, чӣ кор бояд кунам? барои он ки дар кӯтоҳтарин вақт фанни биологияро аз худ кардан, мо бояд китобҳое ки дар мактаб таҳсил мекунанд, аз он китобҳо истифода барем. барое ки дар олимпиада иштирок кардан, мо бояд китобҳое ки дар донишгоҳҳо, донишкадаҳо истифода мебаранд, мо бояд аз он китобҳо истифода барем. бале, яъне бештар бояд мутолиа бикунем, бештар бояд аз худ бикунем ва он чизе ки мо аз китобҳо мехонем бояд дар зеҳнамон хуб сабт кунем, то ин ки ба зудӣ фаромӯш нашавад ва ба ин восита метавонем ки мо дар олимпиадаҳои гуногун иштирок намоем. ва ман бовар дорам аз тавсияҳое ки қаҳрамони барномаи мо барои шумо пешниҳод намуд, шумо низ хуб истифода мекунед. албатта ман хонандагонро дар назар дорам ва бинандагони азиз, ҳамин лаҳза як сужаро омода намудем, якҷоя тамошо мекунем, бармегардем, суҳбатро идома медиҳем. бо мо бошед. мунаввархон валиев аз дигар ҳамсинфонаш ба куллӣ фарқ дошта ҳамеша пайи омӯзиш аст. ӯ заҳмат мекашад, зина ба зина қадамҳои устувор сӯи муваффақият гузошта ҳамеша мехоҳад пешсаф бошад. албатта талошҳои мунаввархон сабаб гашт то омӯзгорон ӯро бештар дастгирӣ намоянд ва иштироки ӯро дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ҳатмӣ медонанд. такрор ба такрор як сухан зери лаб дорад. ҳамеша мехоҳам муваффақ бошам. ба ягон нафар ғараз ё хусумат надорад. мехоҳад хислатҳои хуби дигаронро зуд аз худ кунад ва дастгири дигарон бошад. ин дастовардҳо то ҳол қаҳрамони моро қаноатманд накардааст ва ӯ дар соли ҷорӣ нақшаҳои зиёдеро бояд амалӣ намояд. барои амалӣ шудани онҳо хуб мехонам, надонистам мепурсам, ҷустуҷӯ мекунам ва бештар китоб мехонам, мегӯяд ӯ. бовар дорем муваффақ хоҳад шуд. тамошобинони азиз, шумо идомаи барномаи ифтихорро аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед ва ёдрас мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо хонандаи литсей барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе Мунаввархон Валиев. бори дигар ташаккур. саломат бошед. кадом фан барои шумо бениҳоят душвор аст аз худ намуданаш? барои ман бениҳоят душвор фанни забони англисӣ мебошад. барои он ки ман барои ин фан на чандон вақт ҷудо накарда будам ва ман баъд аз он ки ба донишгоҳ дохил мешавам, ман мақсад дорам ки забони англисиро аз худ кунам. аз худ кунед. беҳтарин, саломат бошед. аз сабаби он ки шумо фанни биологияро хуб медонед ва дар олимпиадаҳо иштирок намудед, чанд олими ин самтро метавонед ба тамошобинони мо ёдрас шавед? яке аз олимҳои машҳуртарин дар ин соҳа Грегор Мендел мебошад, ки қонуни асосҳои генетикаро кашф кардааст. вақте ки шумо дар олимпиадаҳо иштирок мекунед, бештар аз ин фан чӣ гуна мисолу масъалаҳо ба шумо пешниҳод мешавад? вақте ки дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок мекунем, ба мо саволҳои на чандон душвор мебиёяд, аммо вақте ки дар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок мекунем, ба мо метавонад масъала биёяд, метавонад аз генетика масъала биёяд, аз биохимия, аз биофизика, аз микробиология. масалан метавонед чанд саволи ки дар олимпиадаҳо барои шумо меояд номбар кунед? шояд
хонандагоне ки ин лаҳза моро тамошо намуда истодан оно ҷустуҷӯ мекунанд, ҷавоби саволи шуморо пайдо мекунанд. чӣ гуна саволҳо масалан пешниҳод мешавад барои шумо? дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ба мо саволҳое мебиёянд ки кадом олимҳо дар кадом соҳаи биология кадом кашфиётро карданд ва дар кадом сол. ман дар оянда барои шумо муваффақият хоҳонам ва бовар дорам дар минбаъд олимпиадаҳое ки шумо иштирок мекунед, фаъолона иштирок мекунед ва парчами Тоҷикистонро баланд мебардоред. ҳамзамон бовар дорам ки яке аз хонандагони фаъол ихтисоси дурусти худро шумо аллакай интихоб кардед ва минбаъд дар ин самт ба халқу ватан, ба Тоҷикистони азиз содиқона хизмат мекунед. Ба ҳамсолонатон ки ин лаҳза мо шуморо тамошо намуда истоданд чӣ тавсияҳо медиҳед? ман ба ҳамсолонам тавсия медиҳам ки дар он вақте ки мо зиндагӣ мекунем барои мо ҳама шароито муайё аст. мо бояд аз ин шароито истифода бурда дар олимпиадаҳо иштирок кунем, дар озмунҳо иштирок кунем, сазовори ҷойҳои намоён гардем ва давлати худро дар сатҳи олимпиадаҳои байналмилалӣ парчами давлати худро боло бардорем. саломат бошед. ташаккур барои иштирокатон. Ташаккури зиёд. дар оянда барои шумо муваффақият ва тамошобинони азиз бовар дорем ки монанди мунаввархон дигар хонандагони фаъоле ҳастанд ки дар олимпиадаҳои сатҳи гуногун иштирок намуданд. Барномаи ифтихор махсусан барои шумо аст. шумо метавонед яке аз иштирокчии фаъоли барномаи мо бошед. инҷо барномаи навбатии ифтихор ба анҷом мерасад. то барномаи навбатӣ тансиҳат ва хонобод бошед. хайр.